салом бинандагони муҳтарам, дар ин видео мо дар бораи яке аз блогероне ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бо номи Одамчаҳо маъруф аст барои шумо хабар мерасонем. Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзи 25 ноябри соли 2022 хабар дод, ки ин нафарро барои наворҳои ғайриахлоқӣ намуданашон дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн намудан ба ҷавобгарӣ кашидаанд. ҷазо барои паҳн кардани наворҳои ғайриахлоқӣ. дар шабакаҳои иҷтимоӣ блогероне пайдо шудаанд, ки бо мақсади ҳарчи зиёд кардани обуначиён подписчикҳои худ наворҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта ва ё истифодаи суханҳои қабеҳи хусусияти ғайриинсонӣ, ки ба урфу одати мардуми тоҷик тамоман бегона аст, ба навор гирифта тавассути саҳифаҳои худ дар фазои иттилоотӣ паҳн менамоянд. муайян карда шуд, ки яке аз чунин блогерон шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбонова Фотима Амирхоновна соли таваллудаш 22/05/2004 зода ва сокини шаҳри Бостон буда, бо мақсади зиёд кардани обуначиёни худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба паҳн намудани наворҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта ва истифодаи ибораҳои таҳқиромез машғул шудааст. бо мақсади пешгирии паҳншавии чунин наворҳои ғайриахлоқӣ, шаҳрванд Қурбонова Фотимаро бар ҷазои маъмурӣ ҷалб карда шуда ба муҳлати 10 шабонарӯз ба ҳабс гирифтаанд. аз шаҳрвандон манбаъ зикр намудааст дар охир, ки аз шаҳрвандон алалхусус блогерон хоҳиш карда мешавад, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз истифодаи ибораҳои таҳқиромез худдорӣ намоянд. дар вақтҳои охир аллакай ду блогери тоҷик, ки дар байни ҷомеа тартиботи ҷамъиятиро вайрон менамоянд, ба ҷавобгарии ҷиноятчӣ кашида мешаванд. қаблан хабар расида буд, ки Манижа ном блогери дигарро, ки дар назди бозори Корбон навораш дар саҳифаҳои иҷтимоӣ паҳн шуда буд, вазорати корҳои дохилӣ ҷарима намуда буданд. ин аз он дарак медиҳад, ки волояти қонун дар ҳудуди ҷумҳурӣ дарак дода истодааст ва чӣ ононе ки қонуну қоидаҳоро дар ҳудуди ҷумҳурӣ вайрон менамоянд ба санад тартиб дода онҳоро ё ҷарима ё ин ки барои майда авгӯшӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд.